Ина мағозаи сантехникӣ, чизое ки барои сантехникӣ лозимай. Хоб, ҳозир медорем бародарон, баъзе нархоша, баъзе чизора мепурсем, боқимондаша хай шумо занг мезанем. Мақсад, дар рақамҳои болои экран буда, ин ҳамин рақамҳое ки дар овеза умуман метавон, метавонед занг бизанед. Ин рақамҳо да занг бизанед, меёванд. Мақсад, дуруст гап. Биё, акаҷон, баъзе чизора ман нархоша бипурсам. Ин ҳами чанд сумия накан? Ҳами барое ки душан, рости ман аз он намеша, барои номош нагуфтан. Ай 300 сума сар мешавад то 500 сумара ҳаст. Ай 300 сума то 500 сумара. Ина чӣ, мақсад, болта, гайкаву чӣ, мақсад, турбаи дар кора, дӯсто, айнамиҷа ёфт мешава. Ҳамаи размераш, ҳамаи намудаш ҳаста. Ина чизан ё ё пена будаст, ё чанд сумиянд? Ино 40 сум. 40 сомон. Ё чӣ хеланд сифатошон? Куҷоанд? Туркия, на? Инаш качествои Мақсад, качество дорад, чанд ам дорад. Качествои хуб дорад. Дӯстон, ин мағозае ки омадем, ҳамиянем дар Султони Кабири, ноҳияи Восиай. Ҳамаи чизе ки барои сантехникӣ лозимай, ин ҳамиҷа метавонед ёфт шава. Мақсад, ман ҳамая номоша намедонам, сарфароша намерам. Ина чия, ин мотори калон? И барои чия? Давление. Чанд сумай о? 1,5 ҳазор. Не, майдош чанд сум? Майдош 470 сум. 470, 600 сум, ҳар хела ёфт мешава. Ина чизои водопроводай, инаҳа, ина турбоҳои шланго, ҳамаи намудаш ҳастай. Ё чанд сумиян? Мақсад, як се ташаққалам нархоша 6 сум метрша. Ина ғавсо барои чиян? Барои канализатсия. Чанд сумиян? 16 сума, 12 сума. Хоб, ина, дӯстон, якчанд қапеш хоҳиш карда будам бародаромон. Мақсад, мо намехоҳем ки бисёртар хоҳишҳои шуморо иҷро кунем, лекин бисёр мағозаҳо медорем, барои мо намегузорам ки мо камера кунем. Хоб, ина биё, чанд сум бошанд, ака? 300 сум ҳами ҳар сеш? 320 бо 300 чанд? Ин, мақсад, барои кухни, а баняву кухни, мақсад, кухни дар инҷа о чӣ намекунам. Мақсад, барои ҳамон нест, бо дигар хеле ина чизое ки барои таҷҳизотҳо. Ина унитаз чанд сума? 620 сомон. Ина термексан ё ина термексо чанд яй? Ин майдак 600 сум ё 600 сум? 1320 сомон. Рахшру камера кунам. Бисёр ҳамтари чизо хуб дархост карда будан. Рости гап, якчанд мағоза медорем, камера карда намегузоранд. Чӣ фикре мекунанд ки. Хоб, дӯстони гиромӣ, ака, номрота бугӯ. 987. 987 26 26 15. Метавонем ба акамон занг бизанем. Дилхоҳ чизои сантехникира, хо нарша, хо агар лозим бошад, метавонем бипурсен, умуман ки бо пурратар маълумот бигирен. Хай, ака, панод ба Худо.